خدمات давлатии амнияти Швеция субҳи 3 апрел дар шимол ва пойтахти ин кишвар шаҳри Стокҳолм амалиёт баргузор кард. Ба иттилои мақомот дар ин амалиёт 3 гумонбар боздошт ва чанд тани дигар ба бозпурсӣ бурда шуданд. Мақомоти Швеция дар мавриди шахсияти боздоштшудаҳо то кунун ба расонаҳо хабар надоданд. Аммо як манбаи дигар аз мақомоти ин кишвар гуфт, ки боздоштшудаҳо зудагони Ӯзбекистон ҳастанд. Ин одамон баъди он ки Раҳмат Оқилов даст ба амалии террористӣ зад, зери назорати мақомот буданд. Яке аз онҳо бевосита бо Оқилов робита дошт, гуфт манба. Ба гуфтаи Карл Мелин, сухангӯи хадамоти давлатии амнияти Швеция, боздоштшудаҳо муддати тӯлонӣ ба ин амал омодагӣ медиданд. Дар додгоҳ дақиқ хоҳад шуд, ки ҷараёни омодагии онҳо дар кадом марҳила қарор дошт, гуфт Карл Мелин. Дар суҳбат бо телевизиони СВТ бародари яке аз боздоштшудаҳо гуфт, ки бародараш дар Ӯзбекистон мушкил дошт. Намояндагони ҷамъияти ӯзбекҳои Швеция мегӯянд, яке аз боздоштшудаҳои дигар зодаи шаҳри Тошканд баъди он ки дар Ӯзбекистон ӯро таъқиб карданд, дар Швеция паноҳгоҳ пайдо кард. Ду тан аз боздоштшудаҳо бародар ҳастанд. Бародари хурдиро баъди бозпурсӣ озод карданд. Бародари калонӣ ҳамоно дар боздошт аст. Ба иттилои мо нафари севум аз ӯзбекҳои шаҳри Ӯши Қирғизистон мебошад, хабар додан аз ҷамъияти ӯзбекҳо. Ёдрас мешавем 7 апрели соли 2017 Раҳмат Оқилови 40-сола зодаи Ӯзбекистон дар Стокҳолм теракт анҷом дод. Дар пайи он теракт 5 одам кушта, 15 тани дигар маҷрӯҳ шуданд.